Эй, ҷаб, эй, пеш биё, пеш биё. Эй, гӯш кунед. Агар ки раис мо омад, фаҳмида, ҳама каса гав зане, охи шумо ма худам то худ ҳеҷ неудоб намеша охи. Ина айтани шумо ма аризаро навистум, я боло када хоҳиш кардам ки маошҳои моро бардоре. Шуморо ҳам гав зане, фаҳмида? Агар ман худам то худ дорам, уже гав занам, як раис бузбалай назанам, маро фаҳми, илтимос. Яке ай кор гирифт, хая дастгирӣ кина ҳама каса, фаҳмиде? Гав задам айтани ҳамаи шумо. Раис мебурояд, чӣ чӣ? Ак ту чӣ вақти буромад, фаҳмиди, хушрак мебина бо чӣ мекунад. Се раис омад, салом хасад. Раис. Салом алейкум. Эй, салом дод, раис салом дод. Салом алейкум. Ин дархоста кӣ навист? Дархоста ман навистум, раис, айтани ҳама бачаҳо хоҳиш карданд, ҳамкоро ки ҳамо Иҷа нависта ки маошҳои моро баланд кунед. Тани ҳама гуфтем, ҳама маошҳои моро камтар бардоре, нағз меша. Барои раис як хасан. Саломат бошед. Ҳама маро гӯш кунед. Ҳама маро гӯш кунед. Имсол дар корхонаи мо маоши ягон тан баланд бардошта намешавад. Чӣ хел фаҳмидед? Ҳамаи қафои кор шавед. Раисҷон, як дақиқа. Майли, шумо розием, маошҳои моро набардоре. Ақаллан ҳамун маошҳои худмона сари вақтие. Мардакҷон. Мардак нагу, изо мекашем охи. Ҳоли ман домоди наву ягон кас моро мардак нагуфтай тоза. Дилшодҷон. А, ҷон. Як хабари хуш дорум та. Чӣ хеле хабари хуш? Ҳамин хабарҳои хуши ту, рости гап, дилма гирифтагия. Ина гуфти давида берун буро, хабари хуш дорум. Ҳамин буромадам, свет зад ман. Ҳамсоё ҳама баъд ҷамъ кардам, таги қум кардам то ҳамин ҷа ман ба ҳушёр шидам. Ҳавае мегӯм ки бо ягон план дорӣ чӣ? Охи хостум ки ай таги чодар алои чишмита гирам. Не? Охи мегуфти, худам алои чашма медодам та. Ҳамин алои чашма гирифтан, свет зад, хири мемурдум. Хай, хабари хуш тагав зан, чӣ хабари хуш дорӣ? Ман ҳомиладор шидам. О. Чӣ хел ҳомиладорӣ? Оди дина ту имон буд ку? Ҳомиладор? Чӣ хелӣ? Охи дина таи чодара дастма қапиди ку. Баъд дастам қапи ҳомиладор меша, ҳа, одам? Ҳо. Тобо тоб. Ҳарчи ки пеш ай туимон сурат мароӣ накардам, агар не ду гудақите меомадӣ. Чӣ хел ҳомила? Чӣ хел ҳомила? Ту мара шарманда кардеси, а? Шарманда мекунӣ, а? Чӣ хел ҳомила? Ман нафаҳмидум тобо. Чӣ хел ҳомила? Ҳамин мегӯм, ҳамин. Ҳозир ман кати багав мезанам. Ҳол багав мезанам. Садқаи. Но. Туи мона як рӯз шид, ина моҳи августа шум задак ма. Ба фикрам, моҳи сентябр дам мезанама, моҳи октябр дам мезанама, моҳи ноябр дам мезанама. Ай, тағоӣ, шумо ҳамиҷа даен? Бахшиш, ман шуморо надидам. Кай омаден? Ма ай моҳи августа дар ҳамиҷаю. Ай моҳи августа дар ҳамиҷаю. Шумо мефаҳмиден? Занак? Э, занак! Занак? Э, занак! Лабе, лабе, марда. Лабе. О, куҷо шидан ин шикорчиро? Чанд рӯз шид? Сеюм рӯзай. Умурдем гишнагида. Кав биёрем, индук биёрем, кафтар биёрем. Ма айгиҷо медону, мардак. Ина айдин ай занг зестам, телефоношон киштагия. Чӣ хел киштагия? Нимхе киштагия номрошон. Бир, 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 бир. Ина мардак омадан шикорчиё. Янга я ой хелика чой хелика биё ки. Ҳа? Э ҳами шикориш ҳами боша. Ман дуюм бор намерам дига ҳами шикор. Ина гӯши кашидагим. Аввалу охириш инами. Ҳамон. Ман дига намерам кади шикор. Азобе кашидам бовар ки кувака. Э бача, се рӯз шид. Куҷо намегардӣ? Шикорчиё? Мо мерем кафтар мезанем, кав мезанем, индук мезанем. Ку? Ина ака, ина шаш кафтар зидам. О ина шаш кафтар? Ту чӣ? Там ягон чиз дидӣ? Ман ина ду самбақа хабидам. Чӯ мекунӣ самбақра? Э се рӯз дар ҳами шикор будем. Охи и қараҳи дароз рафтем. Гуфтум дасти холӣ нарем, ду самбақа гирифтем омадам. Э гӯш кун, язна ку, язна. Язна ҳами хеле азобам дод. Ина мегуфт дуруи дара дар иҷа ҷои кафтар гуфт. Иҷоро ман медонам, гуфт доима шикор меом гуфт. Ҳамун сини ҳамун рафт, гуфт мерам кафтар меданам. Ҳамун рафтагиш гумш кардем. Ду рӯз ай мекоиша намеёмиша. Э бача, нухоҳ язнаро одам гум куна. Дар ин давру замон язнаро ёфташу бигӯ. Апанда чӣ ҷавоб мегӣ? Ман ҳамира медонам охи гумш кардем, ай кофтара я шидем охи. Бо ма фикр кардам ки хона омада. Э не охи ман шуморо се рӯз чӣ нигоҳ дорум. Кия? Уики дара? Э ина язна омад. Э биё, э биё моне шумо. Э Бе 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 бе. Акай Комил. Бе охи. Ҳамин ман дуюм бори дига хати шумо ку шикор бикор намерам. Ай Саъдиҷон сози саломатиёт хубад. Ҳама наза ака. Э язна ту бовар ки хавотир кардӣ. Кафтариша би? Ман иёра мегӯм шумо язнаро куҷо кардем? Меги язна гум шид. Куҷо шиди ту? Э биё мара дига ку ё язна нагам. И Аслиддиниш алоҳида, акай Комилиш алоҳида. Э ҳамин 50 тара биёмад тамом дига одама нигоҳ намекунанд. Гуфтам биё ҳамун куни ҳамун чиза кафтаро мондаги бура кафтаро ақалан я пешсир бигирашон. Майли гап нест. Ман рафтам як ҷо дур омадам дига намедонам чӣ хеле бибурам ай дурун. Хайё кӯда гаштагиам медонам. Мара партодама се рӯза нестам ака. Се рӯза дар ҳамун дурун ку мара партохта хестам. О ба ёрдам бипурсидӣ ки э ёрдам кунед ман. Э ака даро байни ку ай ки ёрдам мепурсӣ? Ҳамин қадар ҳамҷо ёри диҳед, ёри диҳед мегум ку. Аюс як ази дига ёри диҳед, ёри диҳед, вам ёри диҳед гуфтеса. Э бо мегум ки наҷот диҳед мегум ку. Аюсам наҷот диҳед. Мега овози дига мебуроя. Э язна зиқ нашав. Ӯ бечора мумкин ранги ту гум шида буда.